از الحمدلله سرتیفیکات ما یا برادر دیگه مقصد реклама карда будем иншаллоh бо бародарам ҷои хушонак шудем метро южный ина русский язык метуне иншаллоh занг бизанед ба боварӣ бачаҳои узбек тоҷик қирғиз ҳама миллат мақсад ҷамиан месупорам ба ҳазур метуне иншаллоh занг бизанед ҳозир мо дурин медурем чӣ хел рафтаи содаи дарс ҳамаша иншаллоh ҳаракат мекунем гап занем хоҳиш мекунем аз шумо видеоро дастгирӣ кунед пешравӣ то ки мардуме ки надоранд сертификат барои ҳам РВП ВНЖ виднажитиёса иншаллоh биёам бигирам. ҳамчунин синфхонаҳошо ҳастанд инҷа ҳамаи миллатҳо мақсад украинсо дигар миллатҳо молдавано ҳамаи миллатҳо ҳастанд инҷа дарсҳошон ҳастанд иншаллоh. хуб ба ҳазур метавонед иншаллоh дар занг бизанед тамоми чиёшон қоидавӣ ҳастанд комбинетҳошон номери 1 номери 2 ҳамаш ҳаст иншаллоh. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату дӯстони азиз. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату дӯстони азиз. худо нигоҳбони ҳар як адами шумо бошад ки ҳамеша дар бари мардуми ниёзманд ҳастед. дӯстони меҳрубон аз шумо хоҳиш мекунам барои беҳбудии мардуми худмон ҳамун як лайк комментари хубтона бимонед то ҳамин видео распространят шавад то мардум бибинанд ки ҳамин кори хуб аст. мо имрӯз қарор дорем дар Москва метро южный. дӯстони меҳрубон ин видео барои чие? барои сертификат ай називани ай дурмадан нишон ту дода мақсад чхел русский язык навистагӣ ай фақат барои сертификат патент РВП ВНЖ ва гражданство. хоҳиш мекунам дӯстони азиз нархҳошон қимат нестанд. яъне саволи бисёр омад рақамҳо дар экран кадме ки ҳамин чизоро ки мегиранд дар кор шуданд барои ака дода падар модар хучон яъне ки мекунанд ҳамаё занг бизананд. нархҳошо ҳоло бо мепурсед барое ки нархҳошо бо занг назанед напурсед дар комментария нанависед. барои патент 4000 ай, барои РВП 5000 ай, барои ВНЖ 5500 ай, барои гражданство ҳамин сертификата 6000. рақамҳо дар экран ина хоҳаро шидагиян инҷа бародаро шидагиян мақсад симхона доранд дарс хушрӯ доска яъне дӯстони азиз гапи имрӯз 12 ӯзбекистон тоҷикистон яъне паспорт ҳамаша хулоса ба тарзи чи инами холае ки дар дасти ростмай инами хола мақсад дарс метия мақсад чанд симхона доранд ба он хотир иншаллоh занг бизанед бародаро ҷавоб метиҳанд ҳаракат мекунанд дар кори кардагишон ҷавоб диҳанд иншааллоh. хуб дӯстони меҳрубон гапа зиёд намекунем видео кӯтаҳакай фақат барои сертификатай шумо ҳаракат кунед ки чӣ мегӯянд як лайк як комментар як падирица кунед хуб мешавад нур ало нур. худованд нигоҳбон аз ҳар як адами шумо хоҳиш мекунам ки дастгирӣ кунед. диде ки ман ай дурмадан чӣ хел сёмка кардам чӣ хел медрӯй чӣ хел як муомилаи хуб англисиам ҳамаи намуди дарсҳо мешавад хусусан барои сертификат ҳам аст. худо нигоҳдори ҳар як адами шумо. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. ҳаракат кунед дастгирӣ кунед.